ҳиҷома гирифтан ҳам кори савоб аст ва ҳам барои саломатӣ фоидаовар. Акнун мо дар шаҳри Ваҳдат. Сокинони шаҳри Ваҳдат, марҳамат ба маркази саломатии Сино барои ҳиҷома бо усули нав. Дарди сар, астрахан дроз, дарди пой ва дигар узво, пас марҳамат. Аслан ҳиҷома қариб ба тамоми бемориҳо давост. Ва рафту шумо чизе нафаҳмидед, пас ҳатман занг бизанед. 88-445-85-85 ва 98-118-88-84. Бахтиёр ҳиҷома. Салом алейкум ба ҳамаи подписчикои канали Ралик ва ба ҳама одамое ки канал YouTube канал доранд регистратсия кардагиан. Мо чӣ гуфтанем Шердил додарҷони хидмон канали официалии шахси хичак шуд ки Шердил лайф ном дора. Ма дар инҷо гардак шамемонам, кулак медонем, подписатсия мекунед. Дар канали худаш лайфое ки дар Instagramш мекуна, овоз зинда бо чӣ суруде ки мехона пешкаш шумо мекуна, ягон клипша бекстейч, ягон концерта бекстейча пешкаш шумо мекуна ва шумо тамошо мекунен. Мухлисо ай кумири хитон ҳаловат мебарен. Бадрен канали худаш даш, яъне официалии шахси Шердил лайф подписатсия кунед. Ва Шердил ҷон ҳози барои подписчикои канали мара ягон суруди гизалае та ки худада маъқулае, амро бахон, подписчикои ма ҳам кайф кунанд. Да, ахматова ку ахм бачерат немиёд гиря ро бас ку гиря ба чешмот немиёд дуруғ ҳарфот зиндагимо доди ба бод ахматова ку ахм бачерат немиёд гиря ро бас ку гиря ба чешмот немиёд дуруғ ҳарфот زندگیمو دادی به باد تو قلب من نشستی قلب منو شکستی توی که راستی راستی گفته منو میخواستی با من از عشق حرف مزن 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 نبروی غورا پس مزن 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 تو قلب خستم دست مزن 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 وای نزن بهترین و برادرای گرامی قدر بدرین یه بار دیگه میگم خاطر اصلا تون میگم کانال شهری لایف پادکست چکنین هم خیلی سرودا را گوش کنین راحت کنین آرام جان سرودا داده باشه